салом алейкум. Номимон Абдулло. чӣ хеле маълум аст имрӯз ватани азизамон, мардуми азизамон гирифтори вабое шудааст ва бар зидди ин вирус якҷоя будан, муттаҳид будан хеле муҳим аст. аксарияти дигар давлатҳо ин роҳро аллакай тай карданд ва агар мо шумо муттаҳиду якҷоя бошем, мо низ ин рӯзҳоро зудтар паси сар карда метавонем. яке аз фарқиятҳои муҳим байни гриппи оддӣ ва коронавирус дар ҳамин аст ки гриппи оддӣ аз як нафар шурӯъ шуда ба ҳисоби миёна ба 1.3, 1.4 нафар мегзарад. коронавирус бошад аз як нафар ба ҳисоби миёна ба 3 нафар мегзарад. фарқият он қадар калон наменамояд, аммо дар асл баъд аз 10 қадам гриппи оддие ки аз як нафар шурӯъ шуд 14 нафара касал мекунад. коронавирус бошад ки аз як нафар шурӯъ шуд 50,000 нафара касал мекунад. мо шумо дида истодаем ки имрӯз беморони мо, табибони мо дар чӣ вазъият қарор дорад. аксарияти табибон шабу рӯз ғарқи кор ҳастанд. зиндагии худа, саломатии худа таҳти хатар гузошта дар хизмати мо шумо ҳастанд. онҳо дар сафи пеши муҳориба ҳастанд. имрӯз дар куҷое набошем, ҳамаи мо масъул ҳастем. ҳамаи мо бояд гуфта тавонем ки табибонамон, беморонамон, мо бо шумоем. мо ҳамдардем, мо бо ватанем, чӣ дар тоҷикистон бошем, чӣ дар русия, чӣ дар амрико ва дар аврупо. барои ҳамин биёед як вируси хубие паҳн кунем. агар ҳар як нафар 10 сомон хайр кунад ва агар бо 3 нафара ба ҳисоби миёна даъват кунад, баъд аз 10 қадам мо 50,000 нафар мешавем ва 500,000 сомон ҷамъ оварда метавонем. баъд аз 12 қадам бошад аллакай 500,000 нафар мешавем ва 5 миллион сомон ҷамъ оварда метавонем. лутфан ҳамагӣ 10 сомон равон кунед, ё $1, ё €1, ё ҳамамарзиши он кадом аз оре набошад. аз он зиёд не. гап дар бораи он нест ки қудрати ки чӣ қадар аст. гап дар бораи муттаҳид будан аст. гап дар бораи бештари одаморо ба ҳамин чиз ҳамроҳ кардан аст. асос шарм надореду дигарҳоро даъват кунед, бетараф намонед. ва агар ки як нафар ҳатто бетараф нашавад, майда ҳамин 10 сомони мо маблағи хубе ҳам ҷамъ оварда метавонем. қувваи муттаҳидӣ ҳам дар ҳамин аст. ва боз муҳимтараш, мо гуфта метавонем ба беморонамон, ба табибонамон ки азизон, мо бо шумоем, мо ҳамдардем, мо бетараф нестем. мо 500,000 марду зани тоҷик имрӯз дар фикри шумоем. ҳамин дастгирии ҷомеа, ҳамин дастгирии ватан, ҳамин дастгирии рӯҳӣ ҳам хеле муҳим аст. маблағҳо ба фонди хайравии пешрафт равона мешаванд. барои хайр кардан, агар аз алифмо бикунед, дар қисмати пардохтҳо, дар қисмати хайрия пешрафтро интихоб карда маблаға равон карда метавонед, ё ин ки дар сайти пешрафт.tj тариқи тамоми картаҳои байналмилалӣ, тариқи PayPal ва тамоми дигар роҳҳо маблаға гузаронда метавонед. ҳамаи картҳо қабул мешаванд. картҳои русӣ, амрикои дигар фарқ надорад. ҳатто дар ҳамин шаҳр, дар тоҷикистонам, дар ҳамон терминалҳое ки дар берун истодаанд, бо онҳо ҳам маблағ равон кардан мумкин аст. ягон баҳона надорем. биёед бетараф намонем. биёед зудтар вируси хубиро паҳн кунем. аз коронавирус як қадам дар пеш бошем. биёед амал кунем. маблағҳо барои харидорӣ кардани молҳои лозима ба духтурон ва барои беморон истифода мешаванд. ҳаррӯза дар сомонаи пешрафт ҳисобот ва шаффофият таъмин карда мешавад. ҳар як танга масъулият аст ва дар назди худованд ҷавобгарӣ дорад. агар шаффофият таъмин карда натавонем, ин кор маънӣ надорад. шумо шунидед, акнун амал кунед, бетараф намонед. ташаккур.